баъди тарғиби зоти аспи тоҷикӣ аллакай ҳавасмандон ва дӯстдорони ин ҷонвари зебо ангеза гирифтанду барои муаррифии аспашон камари ҳиммат бастанд. ҷумлаи онҳо ҳамин аспи зебост. асп бо тахаллуси Замбур ин ҳам аз ҷониби халқ бо чунин номашҳур аст. мансуб ба дави зебо ва чусту чолокиаш қаблан онро бо тахаллуси рашк медонистанд. намуди варзиш, бӯзкашӣ, сину солаш 8-9 сола, макони тарбия, ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, соҳиби асп бобоҷон паҳлавон бо тахаллуси бобоҷони бос, човандозонаш ёқуб ноҳияи Тимурмалик ва Сино шаҳри Леваканд дастовардҳо барандаи мукофотҳои пулӣ ва молӣ аз ҷумла барандаи асп, гов, уштур, моли майда ва ҳатто мукофоти пулӣ мошини сабукрав. пас мухлисони асп аспи зоти тоҷикиро дастгирӣ кунем.